این فرزندی ششمم بود، 7 دورم، 7 6 کردیم. گفتم 7 من 6 شد، خانه کنن در سوزد، هم خطاب بود. تمام دیگه چیکار کنم؟ دستی منی، هنر یک کمبالی باید چی میوه؟ هیچی نی. این خانواده 4 روز باز ماتم دارد. наврӯзи рустамҷон ҷавоне ки дар зиндони волгоград кушта шуд 3 рӯз пеш аз ҳодиса бо хонаводааш дар душанбе суҳбат доштааст. те ки метавонист телефони яуҷа меофта телефон мекард ку ҳамамон фақат насиҳат охири он гапе ки хатимон мисол мегӯяд дар масъалаи фақат мегуфт ки як зан биёи манда ман меом зан мегирам мақсад ягон институт манам дохил мешавам. падар бовар надорад ки фарзандаш ифротӣ шуда чунин коре кардааст. мегӯяд писараш мазҳабӣ низ набуд. дами 18 сола хес Россия барои ана меҳнат кардан барои як вай кардан ана хес рафт як бачаи аҷӯбӣ буд. ана дига намедонам ҳозир мо дар иҷаи мо ё дар даруни 4 девор мо чӣ гуфта метавонем ки чӣ гап дар ӯ дарун гузаштааст. ба назари ӯ наврӯзро дар зиндон азобу уқубат доданд. камери дамини даст поша ларзидест хел вай маҷбур карагян кудака кадро худиш май маълум айку ни хай чӣ бигем. ба қавли падар мақомоти русия 1 сол пеш аз писараш хостанд ки ба ҷанги Украина равад. падар ба ӯ ҳушдор додааст ки ин корро накунад. мақомоти русия то ҳол ба онҳо чизе нагуфтанд. наврӯзи рустамҷон 23 сол дошта соли 2019 барои кор ба русия рафтааст. дар он ҷо бо гуноҳи даст доштан дар қочоқи маводи мухаддир 7 сол зиндониаш карданд. аҳли оила мегӯянд ки то замони боздошт мошин мешусту дар анборе кор мекард. падари наврӯз дар гузашта ҳамчун ҳунарпешаи театр аз ҷумла дар театри Ловтӣ кор мекардааст ва феълан дар бахши таъминоти хӯроки умумӣ дар ҳукумати ноҳияи Фирдавсӣ фаъолият дорад. хабарнигорони радиои озодӣ хонаводаи Назирҷон Тошев ҷавони дигар аз Турсунзодаро ки дар зиндони Волгоград кушта шуд пайдо накарданд. мақомоти шаҳри Турсунзода дар бораи шахсияти Назирҷон Тошев ё қазияи гаравгонгирӣ ӯ дар суҳбат ба радиои озодӣ ҳеҷ маълумоте надоданд. яке аз пайвандони ӯ ки дар шаҳри Турсунзода ба сар мебарад дар суҳбати бидуни сабт ба радиои озодӣ гуфт ки Назирҷон соли 2019 хонадор мешавад ва баъди он ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия меравад ва баъди 2 сол аз ҳамсараш ҷудо шуда ҳосили зиндагии муштараки онҳо як духтарчаи хурдсол будааст ки феълан ҳамроҳи ҳамсараш дар шаҳри Москав зиндагӣ мекунад. назирҷон низ ба гуноҳи фурӯши маводи мухаддир ба 8.5 сол зиндон маҳкум шудааст. ба гуфтаи мақомоти Русия дар гаравгонгирии рӯзи 23 август дар шаҳри Суровикини вилояти Волгоград 2 шаҳрванди Узбекистонам ширкат доштанд. 4 мард дар наворҳо худро муҷоҳиди гурӯҳи тунрави давлати исломӣ ё Доиш номида дар зиндон 12 нафар аз ҷумла 8 маъмури зиндонро гаравгон гирифтанд. ҳар 4 нафар дар амалиёти нерӯҳои амниятӣ кушта шуданд. 4 зиндонбон низ ҷон доданд.